Ман алакай дар ойлай худам астам. Ман ҳамаро мешиносам, вале модар ҷонам барои ман аз ҳама наздиктарин ва азизтарин аст. Ӯ ба ман ширисӣ намедиҳад. Ҳангоме ки хоб рафтани ман душвор мешавад, ӯ маро ором мекунад. Мегӯяд ки дандонҳоям кафонда истоданд. Хуб аст ки ман бойчаҳои мулоимакҳоямро газида метавонам. Вақти зиёдамро бо бибиам ва бобоям мегузаронам. Онҳо бо ман сайру гашт мекунанд, бибиам ба ман сурудҳои дилрабо замзама мекунад. Ман бошам бо ӯ агу агу мекунам. Боз ман ба бародарам ва апам бозӣ карданро нағз мебинам. Бозичаҳоро кашида гирифтанд. Ман кӯшиш мекунам ки ба бозичаҳо худам даст расонам. Ҳоло бо шикамам мехобам. Боз падарам бо ман машқи гимнастика мекунад. Ӯ мегӯяд ки ман ба қувват мешавам.